ҳамон ассалому алайкум бародаро, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. И духтарчае ки мо як чанд рӯз пеш видео кардаги будем дар канал ва и акаи Саид падараш. Яъне ки дар ин видео чӣ гуфтан мехоҳам, миннатдории хидма ва и акаам мехоҳам миннатдории хидча ба кулли тамошобинои канал биёем. Яъне ки бародаро мехоҳем миннатдории худмона бирасонем барои он хотире ки ба дастгирии шумо, гарчанде ки видеоро кам одам тамошо ҳам карда боша, мо тавонистем ки аз ҳамон видео ду доруи ҳамаи духтарчаро гирем. Барои чӣ хотир ду дору голи мумкин касе ки тамошо накарда боша ҳайрон шавад ки доруҳои и қиматай бародаро ва ӯ дору дар Тоҷикистон нестай. Ҳамин хотир мо тавонистем ки ду доруша бигирем. Но чӣ қадаре ки боша кӯмакай ҳамун ду доруа мо ба ёрдами шумо тонистем гирифта ва ин ду дору хела мақсад моро ёрдам дод ки бурд кунем аз тарафи вақт, аз ҷиҳати вақт. Ҳозирам одамое ки хоҳиш дошта бошанд, агар имконият ҳастае ки далнешида мода кӯмак кунанд, яъне ки ҳам бародарда кам духтарчада ки мо далнеши доруҳоша бигирем ва ҳозир дар беморхона қарор дора барое ки чӣ хел шуда ка беморхона оварда мешавад. Ассалому алайкум бародарони хайркунандае ки даст гирифтем дар ҳамин вақти қиниям буд ки доруш беҳад қимат буд, имконияти гирифтан надоштем. Бо дастгирии шумо мо ду доруша ёфтем, гирифтем. Ин рӯз уже якум доруша ки бояд ворид кунанд, ҳамин рӯз иборатан ворид мекунанд доруша. ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям, худованд хай хайрҳои кардагитонро ба даргоҳаш қабул кунад. Ва бо хай ду дору акум мо дар инҷа хариб 20 пачка дору дар кора бигем да бо ояндада то бояд 5 солагиша бояд ин истеъмол кунад. Ин барои иёзи чи ба иҷози ғалтит приступи вазбин шудина. Даруш овшур дар як моҳ 4 бор 5 бор приступ мешавад. Он приступи соли видеош ҳастай насиб боша яки акаи Муҳаммад мемонад. ҳамун приступаш вазбин шид. як Чапаев овардан. Чапаев гуфтанд ки не ин приступи касали мо нестай, бо ин саҳар бо ина истиқлол бо овардан. мақсад ҳамин баниса ба баниса гаштастем. касали инра то ҳозирам олиам нафаҳмидам. ход заключенияшам ҳастай. хай бо ёрии хайна шумо, дастгириҳои шумо, дуои шумо, хай бо инҷа духтура бо мефаҳмидагӣ пайдо шидан, насиб боша гуфтанд ки дороҳошонро хуб гузаронда метиҳем. кӯмак карданӣ бошен. марҳамат, ҳамун рақамҳои номерои май барои дилпур шудан рақамҳои телефони ман занг мезанен. инам духтар дар истиқлол ховай 7 корпус ада. раҳмат бародаро, саломат бошин. раҳмат барои дастгиритон. яъне ки дар моҳи шарифи рамазон мо фикр мекунем бисёр одам хайр мекорад, мехоҳад, бисёр одам мехоҳад ки закот битиҳад ё ки ягон кори дигаш. хай ки хайр кардан бояд вақти соат надошта бошад, но как никак бисёри одамои мо мисол бо хай аҷияти вақт, аҷияти моҳ, аҷияти чӣ хел фикр мекунанд. барои ин хотир ма гуфтаем ки моҳи шарифи рамазон и як беҳтарин шансе ҳастай барои имена ана ҳама хели коро кардан ва хайрам агар карди мега бояд дар ҷое кунӣ ки ҳамун хайр чӣ хел бугум стоид боша. марҳамат бародаро, ҳам хел шанс ҳастай ки шумо як кӯдака, як бемора метавонед ки аз ҳам хел приступҳои безебе ки ҳоз дар видео шумо диден каме ҳам боша наҷот битен, дастгирӣ кунен ва мо аз ҷиҳати вақт бурд кунем. ака пайдея ира полин барои излиҷит кардан, барои полисоз кардан умуман хориҷи кишвар бурдан дар кора, но шумо ҳаматон медонед ки ҳамаи корро мешавад карда танҳо ба ёрдами сум, албатта ба хости худованд, но бесумам намешавад. хай чӣ қадаре ки метавонем бародаро кӯмак кунем, дастгирӣ кунем. мо ҳамаи шумо миннатдорем. саломат бошед то видеоҳои оянда.